Барномаи сиёсӣ ва таҳлилии «Дидгоҳ». Ассалому алайкум. Шумо барномаи таҳлилии «Дидгоҳро» тамошо мекунед. Барномаро бо камоли майл Шавкати Муҳаммад бароятон бо кӯмаки ҳамкоронам тақдим мекунам. Мавзӯи имрӯзаи мо иқтисодист. Ин ҳам бошад фурӯши тилло ва сангҳои қиматбаҳои Тоҷикистон ба хориҷ. Кор ки ба афзоиши фурӯши тиллову сангҳои қиматбаҳо монд, ҷони иқтисоди кишвар дар ҳоли баромадан аст, гуфтан гиред. Иқтисод дар ҳоли сакарот. Тоҷикистон фурӯши сангу металлҳои қиматбаҳоро бо суръат афзоиш медиҳад. Фурӯши ин намуди маҳсулот ба хориҷ ҳоло беш аз нисфи ҳаҷми умумии содироти кишварро ташкил медиҳад ва ин раванд дар ҳоли афзоиш аст. Дар 10 моҳи соли ҷорӣ Тоҷикистон ба маблағи 689 миллиону 700 ҳазор доллар сангу металлҳои гаронбаҳо ва нимагаронбаҳо содир кардааст. Аз маълумоти ироа кардаи Агентии оморӣ назди Раёсат Ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд, ки ин нишондиҳанда ба 55% содироти умумии кишвар дар 10 моҳро ташкил медиҳад. 55% содирот. Гуфта мешавад, маблағи умумии содироти кишвар дар моҳҳои январ то ноябри соли 2020 ба 1 миллиарду 253 миллион доллар баробар будааст. Тибқи иттилои манбаъ, содироти сангу металлҳои қиматбаҳо нисбати ҳамин давраи соли 2019 беш аз 3,1 баробар афзоиш ёфтааст. Соли гузашта Тоҷикистон дар ҳамин муддат ҳамагӣ ба маблағи 225,1 миллион доллар тиллову сангҳои гаронбаҳо фурӯхта буд. Аммо имсол маблағи ба даст омада аз содироти ин намуди маҳсулот, ки 689 миллиону 700 ҳазор долларро ташкил додааст, нисбати 10 моҳи аввали соли 2019 464 миллиону 600 ҳазор доллар бештар мебошад. Мақомоти кишвар кишвари харидори сангу металлҳои Тоҷикистонро зикр намекунанд. Яъне ҳукумат ин масъаларо пинҳон медорад. Аммо омор нишон медиҳад, ки додугирифти кишвар, додугирифти Тоҷикистон бо Швейтсария беш аз 3 баробар афзоиш ёфта, ба 693 миллиону 900 ҳазор доллар баробар шудааст. Аз ин маблағ аз 688 миллиону 700 ҳазорашро содироти Тоҷикистон ба Швейтсария ташкил медиҳад. Гуфтанист, ки Швейтсария ба шарики аслии Тоҷикистон дар содирот табдил шудааст. Дар таърихи истиқлолияти Тоҷикистон 55% содироти Тоҷикистон ба ин кишвар рост меояд. 55%. 45% содироти Тоҷикистон ба тамоми кишварҳои ҷаҳон, 55%-аш ба як кишвар. Омор нишон медиҳад, ки имсол содироти молу маҳсулоти дигари Тоҷикистон коҳиш ёфтаанд. Соли гузашта кишвар ба миқдори 1 миллиарду 200 миллион молу маҳсулот содир карда буд, ки ҳамагӣ 225 миллион ё 20% онро сангу металлҳои гаронбаҳо ташкил медод. 985 миллион доллари он аз фурӯши молу маҳсулоти дигар ба хориҷ ба даст омада буданд. Дар 10 моҳи соли ҷорӣ бошад, аз 1 миллиарду 253 миллион маблағи содирот ҳамагӣ 564 миллион долларашро молу маҳсулоти дигар ташкил медиҳанд. 689 миллиону 700 ҳазори он ба сангу металлҳои гаронбаҳо рост меоянд, ки 55% содиротро ташкил додаанд. Агар содироти молу маҳсулоти дигар ба ҳамин минвол идома кунанд, Маблағи он ба ҳудуди 675 миллион доллар баробар хоҳад шуд, ки нисбати соли гузашта 30% камтар аст. Акнун бубинед, агар фурӯши тилло ва сангу металлҳои қиматбаҳоро як сӯ гузорем, дигар молу маҳсулотҳои содиркардаи Тоҷикистонро ба ҳисоб гирем агар, яъне 30% нисбати соли гузашта Тоҷикистон камтар содирот кардааст. Фақат аз ҳисоби фурӯши тиллову сангу металлҳои қиматбаҳо Тоҷикистон содироташро зиёд кардааст, он ҳам бошад ба як кишвар. Соли гузашта шарикони аслии тиҷории Тоҷикистон кишварҳои Русияву Чин буданд, ки мутаносибан ба маблағи 957 миллиону 500 ҳазор ва 660 миллиону 900 ҳазор бо кишвари мо додугирифт карданд. Швейтсария бо нишондиҳандаи ҳамагӣ 10 моҳаи имсола нишондиҳандаи солонаи Чинро гузашт ва ба шарики рақами дуи Тоҷикистон дар тиҷорати хориҷӣ табдил шуд. То охири сол метавонад ба шарики рақами яки тиҷоратии Тоҷикистон табдил шавад. Ҳамин сангу металлҳои қиматбаҳо ба Швейтсария пай дар пай рафта истоданд. Коршиносон мегӯянд, афзоиши содироти сангу металлҳои қиматбаҳо метавонад суръати бештар касб кунад. Абдуманнон Шералиев, коршиноси масоили иқтисодӣ, мегӯяд, имкон дорад то охири сол маблағи содироти сангу металлҳои қиматбаҳо ба 1 миллиард доллар расад. Абдуманнон Шералиев ба ин назар аст бо дар назардошти ин ки охири сол мавсими пардохти қарзҳои хориҷист, имкон дорад ҳукумат захираҳои бештари сангу металлҳои гаронбаҳоро ба фурӯш гузорад, то қарзҳои хориҷии муҳлаташон фарорасидаро пардохт намояд. Ин коршиноси иқтисодӣ ба мо гуфт, аслан фурӯши сангу металлро содирот гуфтан чандон дуруст нест. Бубинед, ин коршинос чӣ мегӯяд: функсияи аслии содирот ворид кардани асъор ба кишвар аст, то бо он маҳсулоти воридотӣ харидорӣ шавад. Масалан, Тоҷикистон ба Ӯзбекистон семент мефурӯшад ва бо пули он аз Қазоқистон гандум ворид мекунад. Фаҳмида истодед? Вале вақте шумо сангу металли гаронбаҳо содир мекунед, ин ба он маъност, ки шумо боигарӣ ё арзи собиттар ва дарозумртар ба арзи камарзиштару кӯтоҳумртар иваз мекунед. Агар дар мисоли як хоҷагӣ бигӯем, фаразан шумо дар заминатон картошка мекоред ва онро ба бозор бароварда, аз пули ба даст омада аз ҳисоби фурӯши картошка равғану биринҷу шакар мехаред. Ин мешавад содироту воридоти баробарвазн. Аммо вақте шумо ангуштариву ҳалқаи тиллои ҳамсаратонро ба бозор бароварда мефурӯшеду ба ҷояш равғану биринҷу шакарро бо пули он мехаред, ин дигар нишондиҳандаи ин аст, ки шумо банкрот шуда истодаед. Дигар ба ҳеҷ куҷо умед намондааст, чашматон ба ҳамун ангуштарини ҳамсаратон ало шудааст. Хуб, мо дар замони шурӯи буҳрон аз вируси корона, яъне дар авоили сол, гуфта будем, ки имсол интиқоли пули муҳоҷирон, яъне пешбинӣ карда будем, ки интиқоли пули муҳоҷирон имсол ҳадди ақал ду баробар камтар хоҳад шуд ва иқтисоди кишвар ҳам, ки сахт вобастаи пули муҳоҷирон аст, 30-40%, 30-40% кӯчактар мешавад. Ва ҳамчунин мо гуфта будем, ки он оморе, ки мақомоти расмӣ ироа мекунанд, яъне дар бораи интиқоли пули муҳоҷирон, он танҳо омори расмӣ аст. Аслан интиқоли пули муҳоҷирон ду 2,5 баробар бештар аз он чи аст, ки расман гуфта мешавад. Хуб, ҳоло расонидани фурӯши сангҳои металлҳои қиматбаҳо ба 700 миллион доллар, ки мо имрӯз хабарашро хондем, яъне 500 миллион бештар кардани он, яъне беш аз се баробар афзоиш додани фурӯши санги металлҳои қиматбаҳо, ба ин маънист, ки буҷаи кишвар ҳамин миқдор маблаға дарёфт накардааст. Яъне 700-800 миллион, шояд камтар аз он ва ё бештар аз он, ин аслан нишондиҳандаи он нест, вале бо ҳамин мешавад тахмин зад. Яъне вақте буҷаи кишвар сеяки даромади худша, ки буҷа ҳудуди 200 миллиард аст ва 700-800 миллион мешавад сеяки буҷа, вақте ки сеяки даромадашро буҷа аз даст дод, ин ба ин маънист, ки иқтисоди кишвар ҳам ба ҳамин миқдор, яъне сеяк кӯчактар шудааст, яъне 30 то 35% хурдтар шудааст иқтисоди кишвар. Инҷо масъала ин аст, ки вақте ба содирот маҳсулоти дигар меравад, масалан, дар мисоли Тоҷикистон сементу, алюминию, пахтаю, ино маҳсул арзи ба даст омада аз фурӯши он асосан ба дасти истеҳсолкунанда мерасад ва истеҳсолкунанда аз он хайр як миқдори муайянашро албатта андоз месупорад, лекин асосан пул пули истеҳсолкунанда аст ва фоидаи асосии он ин воридкунии арз ба кишвар аст. Аммо вақте сангу металлҳои қиматбаҳо фурӯхта мешавад, ин тамоман масъалаи дигар аст, чунки сангу металлҳои қиматбаҳо ин моликияти истисноии давлат ҳисобида мешавад ва аз тарафи дигар захоири арзии кишвар маҳсуб мешавад. Яъне ҳар маблағе, ки аз фурӯши сангу металлҳои қиматбаҳо ба даст мебиёяд, ин ба буҷаи кишвар, ба дастгирии буҷаи кишвар ё умуман барои хароҷоти давлат, ҷории давлат масраф мешавад. Бинобар ин ҳамин хулосаи мо, ки масалан буҷа 700 миллион дарёфт накарду иқтисод ҳамин қадар кӯчактар шуд, ҳам аз ҳамин гирифта шудааст, ки сангу металлҳои қиматбаҳо бо ҳадафи асосан гирифтани кӯмак барои буҷа, расондани кӯмак барои буҷа ва ниёзҳои давлат фурӯхта мешаванд. Хуб, инҷо як масъалаи дигар аст, ки соли 2020, яъне соли ҷорӣ, бинобар буҳрон ва ба бозор ба рехтани, ба дасти мардум расидани маблағи зиёд, пулҳои зиёд, ки кишварҳои пешрафта кӯмакҳои зиёде ба мардумашон карданд, ки ба триллионҳо доллар мерасад. Чун ин пулҳои зиёд ба бозор рехтанд, ба дасти мардум расиданд, таварруми тақрибан камназир дар таърих рух дод ва пулҳои арзҳои аслӣ ба таваррум рафтанд, ки дар натиҷа доллар, мебахшед, тилло ба як тарзи бесобиқае як ҷаҳиши қиматӣ дошт. Яъне қимати тилло ҳудуди 25% боло рафт ва ҳоло нархи як унсия тилло баробар ба, хато накунам, 1900 доллар наздик шудааст ва пешбинӣ мешавад, ки соли оянда он ба 2300 доллар мерасад, як унсия тилло. Ва вақте Тоҷикистон дар ҳамин мавсим тилло мефурӯшад, ин ба ин маънист, ки фарз кардем, Тоҷикистон фурӯши тиллоро аз оғози сол шурӯъ кард. Он вақт, фарз кардем, тақрибан нарх, қимати тилло 1500 доллар буд замони оғози фурӯш ва дар охири сол он мерасад ба 2000 доллар як унсия тилло ва қимати миёнаш мегӯем 1750 доллар. Ва вақте агар ин пешбиниҳо дуруст омаданд ва ба назари ман шояд аз он бештарам шаванд, қимати тилло ба 2300 доллар расид, Тоҷикистон аз ҳар унсия 550 доллар зарар мекунад. Яъне агар аз 1 миллиард, агар дар соли 2020 ба 1 миллиард доллар тилло фурӯшад, тиллои сангҳои қиматбаҳо, аз 1 миллиард ҳудуди 250 миллион доллар зарар хоҳад кард. Яъне ҳамон масъалае ки дар масъалае ки дар халқи тоҷик бисёр маъруф аст, «Камбағала аз болои шутурам саг газидааст», дар ҳамин буҳрон бисёр дуруст мегирад, чунки вақте буҳрон мешавад Асосан онҳои камбағалтар мешаванд, ки камбағал буданд. Яъне бори гарони буҳрон ва тамоми зарарҳои буҳрон асосан ба дӯши мардуми оддӣ ва мардуми камбағал меафтад. Яъне капиталистҳову сармоядорҳо камтар зарар мебинанд. Албатта, зарар мебинанд қисмате аз онҳо, лекин асосан зарарра мардуми оддӣ мебинанд. Тамошобинони гиромӣ, бо ҳамин барномаи имрӯзаи «Дидгоҳ» ба ниҳояти худ расид. Умедворем, барномаҳои дигари радиои мо ва матлабҳои моро пайгирӣ мекунед. Лутфан пахши тугмаи обуна ва лайку зангуларо фаромӯш накунед. Ҳар ки омодаи ҳамкорӣ бо мост ва ё мулоҳизаву пешниҳоде доред, лутфан ба рақаме, ки дар навор мебинед, зуд тамос бигиред. Мо барои ислоҳ ва пешрафти худ ҳар як мулоҳиза ва пешниҳоди шуморо истифода мекунем. Дар ҳолати ба мо расонидани маълумоти муҳим, махфӣ нигоҳ доштани ҳайсияти шумо кафолат дода мешавад. Дар ҳифзи Аллоҳ бимонед. Хайр, то рӯзи дигар. Барномаи сиёсӣ ва таҳлилии «Дидгоҳ». Радиои Паём. Дар фазои сиёсат садои ҷадид. Радиои Паём. Илм, фарҳанг, навид. Радиои Паём. Машварат, баҳс, гуфтушунид. Дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетӣ радиопаём.нет.